идомаи гуфтори саргузашти Ҳотам. Сафари дуввум, қисми 4. Алқисса Ҳотам бо инҳо видо карда роҳи Чинро пеш гирифт. баъд аз чанд рӯз ба як ҷое расида шаҳри азиме дид. мехост ки аз дарвозаи он шаҳр даромада растаҳои онро тамошо кунад. вале дар ин лаҳза дарвозабонон расида омада Ҳотамро бигирифтанд. Ҳотам ҳайрон шуда ва гуфт: эй дарбонон, чаро чунин мекунед? онҳо гуфтанд: эй ҷавони мусофир, дар ин шаҳр подшоҳе ҳаст ва ӯ духтаре дорад дар паси парда. ҳар мусофире ки дар ин шаҳр ояд, он духтар аз ӯ чанд суол мекунад. агар суолҳои ӯро ҷавоб бидиҳад, бисёр хуб, ва ило он мусофирро ба чӯбаш даркашида ба қатл мерасонад. ҳотам гуфт: ин чӣ расм аст ки мусофиронро гирифтор менамоянд? дарвозабонон гуфтанд: эй ҷавон, моён навкари ӯем. ноилоҷ ҳар мусофире ки дар ин ҷо ояд, гирифта дар пеши вай мебарем. ҳотам бо ҳамроҳии дарвозабонон равона шуда ба дари боргоҳи подшоҳ расид. аз дари боргоҳ даромада бо ду дасти адаб ба подшоҳ салом дод. шоҳ аз Ҳотам пурсид: эй ҷавони некӯрӯй, чӣ ном дорӣ? аз куҷо меоӣ ва ба куҷо меравӣ? ҳотам гуфт: эй шоҳ, камина аз Яманам ва ирода ба ҷониби шаҳри Чин дорам. ва аз ном пурсидан чӣ дар кор аст ва мусофиронро оварда ранҷонидан чӣ лозим? бояд ки мусофиронро марҳамату навозиш созанд ки эшон шаҳр ба шаҳру диёр ба диёр мегарданд ва номи неки шумо шоҳи олампаноҳро дар атрофи олам ва дар ҳамаи шаҳрҳо машҳур ва мунташир месозанд. шоҳ гуфт: эй ҷавони некӯрӯй, балои баде бар мо нозил шудааст. чунон адлу адолат доштам ки ҳамаи халқон бар ман таҳсину офарин мегуфтанд. аз зиёдии адлам ин шаҳри маро Одилобод мегуфтанд. аллоҳ таъло маро духтаре додааст ки ӯ бедодгарӣ мекунад ва мусофиронро дар пеши худ бурда чанд чизро савол мекунад ва он бечорагон аз ҷавоби саволҳои ӯ оҷиз меоянд. бинобар он бечорагонро ба дор кашида ба қатл мерасонад ва бо ин сабаб ин шаҳрро акнун бедодгарон ном ниҳодаанд. вуболи ҳамаи мусофирони бечора бар гардани ман аст. ҳотам сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурда, баъд аз соате сар аз синаи худ бардошту гуфт: эй шоҳ, чаро ин духтарро намекушӣ ва бо сабаби як духтар инсофу адолатро аз даст дода мулки худро хароб сохтаӣ? шоҳ дар ҷавоб гуфт: эй ҷавон, ҳеҷ касе фарзанди худро куштааст ки ман бикушам? ин нақли бузургонро нашунидаӣ ки гуфтаанд: фарзанд агар тӯдаи хокистар аст, сурмаи чашми падару модар аст. эй ҷавони некухӯй, бигӯ ӯро ба чӣ нав бикушам ва ин офатро чӣ тадбир созам? ҳотам ҳеҷ чиз нагуфт. дарҳол мулозимон ҳотамро ба дари қасри он духтар бурданд ва гуфтанд: эй маликаи ҷаҳон, мусофире омадааст ва ба дари қаср истодааст. малика аз мулозимон ин суханро шунида аз ҷои худ бархост ва худро бо либоси шоҳона ва бо хилъати мулукона биёрост ва бар болои тахти мурассаб бинишаст ва гуфт: эй мулозимон, он мусофирро биёред. дарҳол
мулозимон ҳотамро дар назди ӯ дароварданд. ҳотам дид ки бар болои тахти мурасса шахсе нишаста, рӯ ба монанди офтоби ховар, аз шаъшаъаи ҷамоли вай олам мунаввар ва дар боби ҳусн дар ин олам зуҳуру мисол надорад. аммо пардаи ҳаёву шарм аз пеши чашми ӯ бархостааст. ҳотам таъзиму тавозуи он духтарро ба ҷо оварда, дар пойгаҳи боргоҳи ӯ истода тайёр шуд. духтар гуфт: эй ҷавони мусофир, дидан баробар мубталои ҳусну ҷамоли ту гашта ошиқу беқарорат шудам. ин бигуфту дасти ҳотамро гирифта пеш кашид ва бар болои тахти мурасса бинишонд ва худи ӯ бар болои курсии заррин бинишаст. дар ҳол дояи худро талабида гуфт: эй модар, ҷавонони бисёр омада буданд. ҳеҷ кадоми онҳо марғуби табъи ман набуд. аммо ин ҷавони хушлиқоро дида ошиқу нигарони ӯ шудам ва аз ҷабини ин ҷавон фарри шоҳӣ ва осори ҳаққонӣ зоҳир мешавад ва лоиқи ҳамбистар шудани ман дорад. аммо ҳайфи ман меояд ки фардо ин ҷавонро ба дор кашида хоҳанд кушт. доя гуфт: эй барно, чун кори ту инчунин бедодгарӣ бошад, чӣ тадбир бояд кард ки ҳамаи мусофиронро аз зиндагонии дуньё сер карда дар охират мефиристонӣ ва даст аз ин зулму ситам боз намедорӣ? аммо ин ҷавоне ки бар болои тахт нишастааст, лоиқу муносиби туст. шояд ки кори ту аз ин барояд. ҳотам гуфт: эй доя, маро аз бедодгарии ин духтар огоҳ гардонед. доя гуфт: эй ҷавон, чун посе аз шаб гузарад, ин духтар девона мешавад ва сари худро ба дару девор зада ҳазёни билинниҳоя мекашад. дар овози беҳудӣ ва девонагӣ се савол аз мусофир мепурсад. мусофири бечора аз саволҳои ин духтар оҷиз монда ва он мусофирро ӯ ба дор мекашад. эй ҷавони мусофир, дар он вақте ки саволи худро ин духтар аз мусофир мепурсад, ман дар маҷлиси шумо ҳозир нестам. ҳотам гуфт: боре шаб шавад бубинам, ҳаёт боқист ё аҷал маро асири хоки сиёҳ менамояд. дар ҳол ба фармони духтар табоҳон чандин қисм таом оварда дар пеши ҳотам гузоштанд. ҳотам гуфт: эй ходимон, ин ҳама таомҳоро бардоред. алҳол таом нахоҳам хӯрд ва ман дар макони ғаму бим ҳастам. таом аз замон мехӯрам ки кори ин духтарро саранҷом карда, коми дил аз ӯ ҳосил созам. доя гуфт: маълум хоҳад шуд. алқисса посе аз шаб гузашта буд ки ҳамаи хизматгорон ба маконҳои дигар рафта, духтарро дар назди ҳотам танҳо гузоштанд. вақте буд ки духтар аз ҷои худ бархост ва ҳазён гуфтан гирифт. баъд аз дере аз гуфтан боз монд ва ба ҷониби ҳотам нигоҳе карда гуфт: эй ҷавони мусофир, туро тарсе аз ҷон набуд ки дар ин ҷо омадӣ. акнун се саволи маро ҷавоб бигӯӣ, аз ҳама беҳтар бошад ва ило ҷони ширин ба ҷонофарин таслим хоҳӣ намуд. ҳотам гуфт: эй бедодгар, бигӯ саволи худро. духтар гуфт: он қатра дар кадом дарёест ки аз он ҷондоре пайдо мешавад? ҳотам гуфт: он қатра нутфа аст ва он дарё сари одам аст ва аз он нутфа одамӣ пайдо мешавад. духтар боз гуфт:
он меваи ширине ки миёнаи махлуқот аст кадоме аст? ҳотам гуфт: он фарзанд аст. аз ҳама чизҳо ширинтар миёнаи махлуқот аст. ҳама фидои ӯ мешаванд. духтар гуфт: он чист ки ҳеҷ касро намемонад? ҳотам гуфт: он марг аст ки ҳеҷ ҷондореро намемонад. духтар ба саволҳои худ ҷавоб шунида, сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурд. баъд аз соате ларзида аз болои курсии зарин бар замин афтод. дар ҳамон соат аз саҳни хона мори сиёҳи бадҳайбате пайдо шуда ба ҷониби ҳотам хез кард. ҳотам дид ки мори сиёҳ қасд ба ҷониби ӯ карда меояд. дарҳол муҳраи париро ба даҳони худ гирифта ба ҷониби он мор хез кард. аз гулӯгоҳи он морд гирифта яке хафа карда буд ки он мор сус шуда афтод. дарҳол кулула карда дар машкаби тилло андохт ва дар кунҷи он хона гур кард. кори он морро саранҷом карда бар болои тахт гузашта биншаст. чун посе аз шаб гузашта буд ки духтар ба ҳуш омада ниқоб ба рӯй кашида гуфт: эй номаҳрам, ту кистӣ ва чаро дар ин ҷо нишастаӣ? ҳотам гуфт: эй бедодгар, магар маро фаромӯш кардӣ ва ман ҳамон касам ки дирӯз худ оварда бар болои ин тахти мурасса нишонида будӣ ва худ бар сари курсӣ нишаста мегуфтӣ: ошиқу мубталои ин ҷавон шудаам. доя ва ходимони ту он вақт низ ҳозир буданд. алҳол рӯи ҷонсӯзи худро пӯшонида аз гуфтори худ боз меистӣ? дарҳол духтар дояи худро бонг зада гуфт: эй модар, дар ин ҷо ҳозир шавед. дар ин ҳол доя омада дид ки ҷавони мусофир бар болои тахт ба завқи таом нишастааст ва духтар ниқоб бар рӯй кашида бо шарму бо ҳаёи тамом бар замин нишастааст. доя ба дил мегуфт: шояд ки тилисми ин духтарро ин ҷавони мусофир шикаста бошад ва ин ҷавони соҳибҳикмат ва соҳибдониш будааст. духтар хитоб ба ҷониби доя карда гуфт: эй модар, ин ҷавон дар ин ҷо чӣ гуна зинда мондааст? доя гуфт: эй ҷони модар, хӯи фитнаомез ва ситамнишонро аз сари ту дур карда ва бар оташи ғазаби ту об зада ва ҳамаи бедодгарӣ ва шӯрангезиро аз тинати ту дур андохтааст. алҳамдулиллоҳ, мусофирон дигар аз ҷабру ситами беҳудаи ту бедодгар халосӣ ёфтаанд. акнун аз ҳақиқати кори худ маро огоҳ гардон. духтар гуфт: эй модар, аз ҳақиқати кори ман аз ин ҷавони ботадбир пурсӣ. боиси ин ҳама бедодгариву мардумозории ман чӣ будааст? филҳол маълум шуд ки он бало аз сари ман дур шуда ва маро шарму ҳаё дар оғӯш гирифтааст. доя гуфт: эй ҷони модар, аҳволи пешинаро бар ту намебинам. духтар гуфт: алҳамдулиллоҳ, аз ҷамеи он балоҳо халосӣ ёфта ва шарму ҳаё рафиқи ман шудааст. доя хитоб ба ҷониби ҳотам карда гуфт: эй ҷавон, бояд ки аз ҳақиқати асрори имшаба маро огоҳ гардонӣ ва сабаби бедодгарии ин духтарро ба ман баён соз ва аз кардаву кирдори имшабаи хеш ба ман чизе бигӯй. ҳотам гуфт: эй доя, ҳақиқати асрори ин духтар ва кардаву кирдори имшабаи хешро дар назди шоҳ баён хоҳам кард. дарҳол мухбирон хабар ба подшоҳ расонида гуфтанд: эй шоҳ, маликаи ҳуснафрӯз аз ҳамаи балоҳо ва тилисмҳо халосӣ ёфта бо ҳамроҳии ҷавони дирӯза бо шарму ҳаё нишастааст ва он ҷавон мегӯяд ки
кайфияти кору кирдори духтарро бо асрори имшаба дар назди худи шоҳ арза менамоям ва на дар пеши дигаре. аз шунидани ин сухан шоҳ аз ҷои худ бархост, шодикунон дар назди духтар ва ҳотам омада дид ки духтар бо шарму ҳаё парда бар рӯи худ кашида нишастааст. дар ҳол шукри эзидро ба ҷо оварда гуфт: эй ҷавони ҳумоюнқадам, бигӯ чӣ гуна зинда мондӣ ва чӣ дидӣ ва чӣ кардӣ ва дар тинати ин духтар чӣ балову чӣ офат будааст? ҳотам гуфт: эй шоҳ, посе аз шаб гузашта буд ки духтар девона шуд ва ҳазён гуфтан гирифт ва ними шаб буд. хитоб ба ҷониби ман карда гуфт: эй ҷавони сода, аз ҷон сер шудаӣ, акнун 3 саволамро ҷавоб гӯй. ман гуфтам: эй бедодгар, ҳамаи он саволҳоро аз ман бипурс. дар ҳол 3 саволи худро аз ман пурсид ва ман ба инояти Аллоҳ таоло саволҳои ӯро ҷавоб гардонидам. дар ин ҳангом духтар хомӯш шуда, баъд аз соате ларзида аз болои ин тахт беҳуш шуда, сарнагун бар замин афтод. дар ин ҳангом мори сиёҳи бадҳайбате аз саҳни ин хона пайдо шуда, қасд ба ҷониби ман кард ва ман худои оламиёнро ба ягонагӣ ёд карда, аз гулӯгоҳи ӯ гирифта хафа карда будам ки ба монанди карбоз суст шуда бар замин афтод. дар ҳол он пуркасофатро кулла карда дар машрабаи тилло андохтам ва дар кунҷи ин хона гур кардам. шоҳ ки аз авлоди подшоҳони кайён буд, аз суханони ҳотам шод шуда пурсид: эй ҷавон, аслу насаби худро баён кун. ҳотам гуфт: эй шоҳ, номи ман ҳотам бини Тай, подшоҳзодаи Яманам ва ба ин духтари шумо ҷине ошиқ шуда инчунин фитнаву бедодгарӣ мекунондааст. боз гуфт: эй шоҳ, акнун духтари шумо аз он балои пуршӯру шар халос шуда ва он балои пуркасофат аз ин шаҳр ва аз сари шумоён дур шуд. шоҳ ба ҷониби ҳотам нигоҳе карду гуфт: эй бузургзодаи Яман, акнун ин духтарро ба ту бахшидам ва ман аҳд карда будам ки касе ин духтарро ба феъли хуш ва қавли нек оварад, духтар аз они ӯ бошад. эй ҷавон, бигир ин духтарро, коми дил аз ӯ ҳосил кун. ҳотам гуфт: эй шоҳ, ба шарте ин духтарро қабул мекунам ки ҳар ҷо ки хоҳам гузорам ва ҳар ҷо ки хоҳам бо худ бибарам. дар ин боб касе музоҳими ман нашавад. шоҳ гуфт: эй барно, ихтиёр мард турост. ба ҳар ҷое ки хоҳӣ бигузорӣ ва ба ҳар ҷое ки хоҳӣ бибарӣ. ҳотам қабул намуд. дар ҳол шоҳ ба тамомии шаҳри худро оинабандӣ карда, муддате чанд рӯз ҷашне ороста, тӯю тамошои аҷибе кард. маликаи ҳуснафрӯзро ақд карда ба ҳотам супурд. ҳотам дар гулистони малика даромада, коми дил аз ӯ ҳосил кард. муддати 3 моҳ бо он духтар дар айшу ишрат буд. баъд аз ин муддат тамоми саргузашти худ ва ҳикояти маликаи ҳуснбону ва қиссаи шаҳзода Мунирро дар пеши духтар як баён намуд ва гуфт: эй нозанин, акнун шумову падари шумо каминаро рухсат фармоед ки аз пайи матлуби хеш ба ҷониби Чин равам. ва боз илова кард: эй малика, дар вуҷуди шумо барои ҳамл муоина мекунам. агар писар мутаваллид шавад, номи ӯро Хуррамшоҳ гузоред. алқисса аз кайёни шоҳ рухсат гирифта ба ҷониби шаҳри Чин
равона шуд ва боз хитоб ба ҷониби малика карда гуфт: эй нозанин, агар зинда монам, бо ин роҳ хоҳам омад ва саранҷоми кор намуда авқотро ба хушвақтӣ хоҳам гузаронид. ва агар дер монам ва ё ба роҳи дигаре равам, ватани ман шаҳри Яман аст ва ба ин бозубанд номи 7 пушти ман мактуб ва мазкур аст. бояд ки ин бозубандро нигоҳ дорӣ ва бар бозуи ӯ, яъне писари ман, барбандӣ. ин бигуфту ба ҷониби чин раҳсипор шуд.